Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, ин видео хос барои деҳқонон, барои касоне ки насос барои об медиҳанд, барои заминҳоро об додан. Дар ин ҷа насосҳои туркӣ ҳаст, ки бо трактор пайваст мешавад ва обро мекашад. Хоб, турбоҳои сесадак, турбоҳои 200, турбоҳои 150, турбоҳои 100, нами хеле насосҳо ҳаст. Беҳтарина, беҳтарина, беҳтаринашай. Иншоалло таоло, аз Туркия равон карда мешавад ба Тоҷикистон, ба Россия, ба ҳар ҷое ки шумо бигӯед. Хоб, намудош бисёранд, оба бисёр ба қуввати баланд мекашанд ва яъне чизшам хубай, корушам аҷоиботай. Иншоалло таоло, агар ба кадоме ки лозим бошад, дар яъне дар ҳамин Ватсап бинависем, рақамҳои Ватсап ҳастанд. Иншоалло таоло, роҳӣ мекунем ба ҳар ҷое ки шумо хоҳиш дошта бошед, роҳӣ мекунем. Ино таҷриба шидагиянд, инора кор мефаҳманд, яъне солҳо шуд, ки кор мефаҳманд. Гарантиям дора, як сол гарантия.